меҳргон на танҳо ҷашни кишоварзон, балки он рамзи сулҳ, ваҳдат ва меҳрубонӣ байни инсонҳост. меҳргон яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми тоҷик аст, ки на камтар аз наврӯз дар таърихи сарчашмаҳои таърихӣ ёд мешавад. ҷашни меҳргон ба лаҳзае рост меояд, ки офтоб ба нуқтаи эътидоли тирамоҳӣ мерасад. ҷуз ин ду ҳолат, боз ду ҳолат дигаре аст, ки дар давоми сол офтоб ду маротиба ба таври куллӣ ҷой иваз мекунад. ҳаким Умар Хайёми Нишопурӣ дар хусуси он хеле дақиқ мегӯяд ва ки дар 16-ами моҳи меҳр таҷлил мешуд. масалан ҳамин моҳ худаш меҳрмоҳ ном дорад ва рӯзи 21-умаш рӯзи меҳррӯз ном дорад. фуруғу рӯшноиву дӯстиву паймонро ифода мекунад. эҳёи меҳргон ин эҳёи рӯҳи инсонӣ, ваҳдат ва муҳаббат аст. бигузор ҳар рӯзи мо меҳргон бошад.